расман муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабуки Беллатор байни чемпион Усман Нурмагомедов бо рекорди 17-0 ва чорум рақами рейтинг Брент Примус бо рекорди 12-3. муҳориба дар якдуфинали гран-прии вазни сабуки Беллатор. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. турнири Беллатор 296 баргузор гардид ки дар он варзигари бебохти тоҷик Сарвар Ҳомидов бо рекорди 14-0 бо варзигари француз Кевин Печи вохӯрд. муҳорибаи онҳо аз 3 раунд иборат буд ва дар аввали сеюм раунд ба фоидаи варзигари тоҷик ба анҷом расид. Сарвар дар аввали сеюм раунд рақиби худро ба замин афтонда ӯро ба усул гирифт ва маҷбур кард ки таслим шавад ва ҳамин гуна ғалаба бо тариқи сабмишн ба даст оварда рекорди худро 15-0 кард. бояд гуфт ки ин дуюм муҳорибаи Сарвар дар ташкилоти Беллатор шуд ва ӯ дар ҳар дуи ин муҳорибаҳои худ фавран ғалаба ба даст овардааст. дар якум муҳорибаи худ бо тариқи нокаут ва дар дуюм муҳориба боша бо тариқи сабмишн. аҳсан Сарвар, беҳтарин муҳориба ва беҳтарин ғалаба. акнун дар вазни 61 килограмми Беллатор ситораи нав пайдо шуд ва номи ӯ Сарвар Ҳомидов аст. акнун ҷангварони вазни 61 килограмми Беллатор ӯро назорат мекунанд, чунки ҳадафи Сарвар чемпион шудан аст ва Сарвар дар ин муҳорибаи худ нишон дод ки ҳам дар замин ва ҳам дар стойка рақиби хатарнок аст. фарқ надорад якум раунд ё ки сеюм раунд, ӯ ҳамавақт омода аст ки муҳорибаро фавран ба анҷом расонад. мо Сарвар даста ва ҳамаи мухлисони тоҷикро табрик мекунем. дӯстон, ман каме бемор будам, аз ҳамин сабаб дарҳол баъди турнир навор карда натавонистум, аммо муҳорибаи пурраи Сарвар Ҳомидовро дар телеграм канали худ Паҳлавон ТЖ гузоштем. касоне ки тамошо кардагӣ нестанд ва тамошо кардан мехоҳанд, марҳамат. ссилкаи телеграм канали мо дар описани видео. чемпиони вазни 61 килограмми UFC Алҷамин Стерлинг ҷангвари бебохти вазни худ Умар Нурмагомедовро чемпиони ояндаи вазни 61 килограмм мебинад. ман фикр мекунам ки Умар дар ҳақиқат ҷангвари сахт аст. фикр мекунам ки муҳорибаҳои ӯ ин чизро тасдиқ мекунанд. ӯ рақиби хеле хуб аст ва ман фикр мекунам ки ӯ чемпиони ояндаи вазни 61 килограмми UFC аст. оё Умар аз Пётр Ян дида зуртар аст ё не? ман дар ин савол чунин ҷавоб медиҳам. дар ҳозира карьераи онҳо Пётр Ян корҳои зиёдтар кардааст. шумо худатон ин чизро метавонед бинен. ӯ бо бисёр ҷангварони сахт ҷангидааст. аммо агар муҳорибаи онҳоро баҳо диҳем, пас ман фикр мекунам ки ин муҳориба барои Пётр Ян муҳорибаи хеле вазнин шуда метавонад, гуфтааст Стерлинг. хотиррасон мекунам ки Алҷамин Стерлингро муҳориба бо Шон Омели интизор аст. ана Умар Нурмагомедовро боша муҳорибаи асосии турнир. зидди ки ва кай ҳозирашда маълум нест. дӯстон, шумо бо суханҳои Стерлинг розӣ ҳастен ё не? ба фикри шумо Умар чемпиони UFC шуда метавонад ё ин ки не? шаби гузашта дар вазни вазнини UFC ситораи нав пайдо шуд ки ҳатто президенти UFC Дана Вайт гуфт ки оиди ӯ нақшаҳои калон дорад. шаби гузашта дар муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night ҷангвари вазни Жайлтон Алмейда рақиби худ Жайрзинро Розенстрайкро дар якум раунд бо тариқи сабмишн шикаст дод. Алмейда рекорди 19-2 дорад ва ӯ 100% финишер аст, яъне 19 ғалабаи худро фавран ба даст овардааст. ҳамаи ғалабаҳои худро дар якум ва дуюм раунд ба даст овардааст ва баъди ғалаба дар ин муҳориба Алмейда гуфт ки ин намуди стили ҷангии Ҳабиб Нурмагомедов аст ва акнун ӯ аз рӯи ин стил меҷангад. Дана Вайт боша ин баромади Алмейдаро чунин шарҳ дод. эҳтимол аст ки Алмейда ситораи вазнин мешавад. ду пои рақибро гирифта ӯро ба замин афтондан ин аҷоиб аст. вақте ки ӯ ба болои рақиб мебарояд, ӯ ягон чизро интизор намешавад, танҳо барои ғалаба меравад. ман аз Алмейда бисёр чизҳоро интизорам. ӯ ҷангвари махсус шуда метавонад. коре ки аз ӯ ҳама интизор буд, ӯ ҳамон корҳоро кард, гуфтааст Вайт. хотиррасон мекунем ки барои Жайлтон Алмейда ин панҷум ғалаба дар ташкилоти UFC шуд ва дар 5 муҳорибаи худ дар ташкилоти UFC рақибонаш ба ӯ танҳо 2 зарба заданд тамом. фикр мекунам ки ӯ дар ҳақиқат барои ситораи вазнини UFC шудан ҳама имкониятро дорад. муҳорибаҳои пурраи турнири имшабаи UFC-ро дар телеграм канали мо Паҳлавон ТЖ тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар описани видео. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман дар канали мо обуна шавед, фикр ақидаҳотонро нависен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.